ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо автоблогер. Бодрои азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаби ман +7 906 095 56 86 қади дар рақамҳои ватсаби мо роӣ кинед суратҳоша ёки видеоша қади маълумотҳои пурраш. Иншаалло ки дар муддати кӯтоҳ дар ҳамин 2-3 рӯз дар 4 ютуб канал ва телеграм реклама карда бо хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. Дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешравии мост. Бай бародарҷонои ман тамошо кунедана. Акаи мо бародари мо якта BMW тройка овардаган бародарҷонои ман. Ана FC ҳастин. Ман FC гуфта истодам, худашон мегӯям ки не F80 гуфта истодам. F80аш бародарои ман, F80аш медонед чӣ мешавад? F80аш M мешавад, M3 мешавад да бардаро. Мотор 3.5 Twin Turbo America 9 ҳолати беҳтарин ка дистейҷ ҳам доштааст бо бардаро. 4 диска балумош на панал. Нигоҳ кунед бардаро 195,000 сомон нарх гуфта истодам. Американка будаст. Солаш бардарҷонои ман медонед чанд аст бардаро? Солаш 2014. Америка 19 сед мокри асфалт. Марҳамат дар ҷои тамошо мекунем бардаро кане. Деки ҳай кардам бардаро беҳад хушроак меравад бардарои ман. Беҳад хушроак меравад. Диска балумош наваст. Вақти бошам нигоҳ кунед. Янде карбон аст бардаро. Дефузорчош ҳам карбон аст. Стопчош ҳам не стопчош рестайлинг аст 2014. F80 шон бардарҷон дина дрифт ба гирди мошини ман ба топ хурд кард кабутаги намо F80 аст бардаро. Ҳолати салон, бинед медони салон. Салонош хушроак аст. Салонош хушроак аст бардаро. Кожи салонош беҳтарин ҳолат. Без ключевой доступ, акустика харман кардум. Винкод занед бинед бардаро ина. 335 ай бардаро 2014. Дидед 335 ай. Америка будаст бардаро. Занед бинед ки чӣ гап аст дар винкод. Салон мебинед бардаро ман. Овозаш ҳам бисёр баланди хушроак. М-кати монитор, акустика харман кардум. Селектраш кобра, монитор, обогрев, климат контрол. Пробегашан 190,000 километр бардарҷон. Якта чекаш гирён аст. Чхел аст бардаро, хайрдоро бошад марҳамат. Севиним ки FC беҳтарин мотор аст. Чхел аст на бардарҷоно, марҳамат. Дӯстаи мо танировка ҳуҷҷат доштааст. Арзанда аст ё не? Фикротон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. FC аст ё F80 аст бардаро, касе ки агар ки донад марҳамат кани комментарий нависед кани рафтем бардаро. Бай аст. Бай бародарҷонои ман, шумо нигоҳ кунед анаи Камриша. Toyota Camry бардарои ман, Camry 6 соли 2018 2.5 гибрид бе перекидка бардаро. Чӣ хел аст мегӯед? Бе перекидкаш бардаро варианти Америка мешавад. Баъд 19 бардарҷонои ман, Америкаи 19 ина қабан перша нигоҳ кунед бардаро, ин қаҷош поврежден дорад таом. Ин задагӣ ҳам ҳисоб намешавад бардарҷоно. ҳолаташ беҳтарин бардаро. Беҳад мошинча хушроак аст. Нигоҳ кунед бардарои ман. Сафед трёхкомпонентни танировка ҳуҷҷатош бардаро то охири сол бардарҷоно. Гибридош 100%, камераи 360 градуса, акустика JBL, фарои пеш бардаро ина се қоша аст. Нигоҳ кунед чӣ хушроак. Ина японка мемонем бисёртар бардаро, яхел мегӯям ки перекидкаш ягон бе перекидкаш бошад. Ина Америкаи комплектация XL 0 бардаро. Нигоҳ кунед чӣ хел хушроак аст мошинча бардаро. Ҳолати беҳтарин срочна бардарои ман 270,000 сомон. Нархи беҳтарин бардаро. Беҳтарин нарх аст. Лабаҳои антиблик гуфтем, танировкаи 100%, без ключевой доступ, дискачош балумош чӣ хушрӯ, баъд мошин бардаро ҳамаи ҷош се қабата шумайлизатсия кардаги ман бардарои ман шумка кардаги мегӯям ягон 12,000 сомон гуфтам ба фикрам. хеле ак расход кардаги ина. XL гибрид бардарҷонои ман. хеле фарқ дорад аз японка бардаро. Марҳамат, салон бинед чӣ хушроак аст. Ҳолати салон, кожин салон, салонош бисёр хушрӯ. Лифт дорад, сидени лифт, дарош вазнин аст, худаш маълум аст. Винкода бо худатон занед бинед 2018 моҳи феврал. Ҳолати салонаш бардаро, подсветка дорад. Акустикаш гуфтем JBL, проексиян дорад, наметавонад ё не проексия дорад, пробегаш шаҳода кунед. Пробегаш ҳозир мебинед бардаро. Пробегаш ҳам бояд ки бисёр набошад. 109,000 километр аст. Мил не километр. Се режим вождения, обогрев сидений, беспроводной зарядка бардаро, двухзонный климат контроль, старт-стоп бардаро, кондиционер чош ях, ҳолати салонаш беҳтарин ҳолатда. Чӣ хел аст бардарои ман? Ман худ шудаш моёдам. Бай аст. Чӣ хел аст бардарои ман? Марҳамат кунед. Фикротон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон, дастрас
метавонед аз канали мо ҳатман пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯстдоштатон Авто Дубай Теҷена. Бай ясмошинчи бодаро. Чӣ хушро. Ҷонои ман, шабатон ба хайр бошад. Марҳамат тамошо кунед. Срочни бозята дигар Toyota Camry 2 дар канали Авто Дубай Теҷе. Нархи беҳтарин катид. Нархаш бардаро нигоҳ кунед бардаро. 109000 сом срочни, 120000 сесодагина пул срочна зарур дар кор аст бардаро. Барои нархи беҳтарин ма розӣ кардем. Ана танировка ҳуҷҷатош 7-8 моҳи дигар. Солаш 2013 SK мотор 2.5 бардаро. Камбудӣ надорад бардар ҷонои ман. Не. Якта лабавояш трешин дорад. Лабавоя алиш мекунед. Мотор коробка ҳамаш мегӯям ки фоидави ягон кор надорад. Фтесода. Харидорон марҳамат кунед, нархи беҳтарин ки SK 2.5 Америка бардаро. Ҳост харидорон. Салом ҳозир мебинем. ҳолати саломоша канин чӣ хела салом ҷош. Марҳамат бардаро. ҳолати салом. Ама қожни салом, саломи сиёҳ, саломашам тоза будааст. Марҳамат. Сидени рушной будааст. Финкод метавад ё не? Занед бинед 2012 моҳи 96 будааст бардарҷон. Ҳеҷ вақт шуро намедонам. Занед бинед финкодча скриншот кунед. Ҳанит занероша мондаги ях баринакас бардаро 170000 мил пробег ошибка надорад. Бензинаш камтар будааст. Торпедакош саломаш хушракаст. Марҳамат бардаро. Срочни успех кунед. Варианти беҳтарин фтесадан нархи беҳтарин катина. Кожни рол, мультирол, липшток наворотош хушраст. Чӣ хел аст набардар ҷонои ман, марҳамат кунед, фикртон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали дӯстдоштатон Авто Дубай Теҷе пайдо кунед. Бай аст. Ана бардар ҷонои ман, апаҷоно, хоҳарҷоно, марҳамат тамошо кунед. Ана Hyundai Avante MD бардаро комплектация лимитед будааст. Ҳолаташ беҳтарин Корея фул аст. Беҳтарин комплектация бардаро. Срочна бардаро 115 фтесодагидан барои шумо 105000 сом. Фарошо нигоҳ кунед бардаро. Фарои линза хоба намахлаёш дар мегирад. Чӣ мегӯям? Хадаво ягни мегӯям, қошакош дар мегирад бардаро. Қошакош дар мегирад. Нигоҳ кунед ана гирён кардем чӣ хушрак ҳастам бардаро. ҳолати беҳтарин дискачо шавнед, дискои лимитед мешад бардаро. ҳуҷҷатош солона, ҳолат беҳтарин, срочна 105000 сом бардарҷон. Пешвақи парктроник дорад бардарои ман. Ана балунош на панал, дискачо шавнед шу, эскуличҳои доступ. Бошам нигоҳ кунед. GDI мотор 1.6 GDI мешад бардаро, мотори беҳтарин аст. Салом ҳозир тамошо мекунед. Марҳамат бардаро, саломишо нигоҳ кунед. Чӣ хушрак, кожни салом. Ақибош бардаро абагреф сидени ҳам дорад. Сидени ҳафтбаш кор мекунад. Эскуличҳои доступ, сидени лифт. Ана ба кабинкачош ҷамъ мешавад. Эко режим дорад бардаро. Кожни рул, мультирол, ҳаму круиз контрол доштааст бардаро ҷонои ман. Ани рулошам режим дорад. Се намуд режим мешавад бардаро. Инҷа нишонтиамаш бардар. Рулош хеле сахт не. Рулаш спорт, комфорт, нормал дид бардаро. Се положение спорташ мани бо сахттар мешавад. Нормал мони, нормали, комфорт мони мулоимак мешавад. Хеле рулаш тута калид дошта се. Салом чуш хушрак аст. Тоза бардаро. Ин абагреф сидени 200 климат контрол, старт стоп, монитор, задни камера, эко режим, абагреф руля. Дидед чӣ хел наворотош хушрак аст. Беҳтарин ҳолат кати бардаро, марҳамат кунед. Ошибкам надорад. Чӣ хел аст бардаро? Бай. Срочни бардаро. Фикртон насед, лайк фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Ва духтарако пашко равон кунед, варианти беҳтарин аст. Бо Авто Дубай Теҷе бошед. 105 нархи беҳтарин.
дай саната бардарҷонои ман марҳамат тамошо медана. Санатаи соли 2019. Американка будаст бардаро. ҳуҷҷатош ҳамаш солона утилизатсия ҳам дорад. нархи 135 000 сомон тесонам барои шумо срочни бардарҷонои ман 123 000 сомон розӣ карде. ҳолаташ хушрӯ. Америка сафед трёх компонентни бардаро мотор 2.4. марҳамат бардарои на санатаи 2019. балонаш дискоша ҳолатша нигоҳ кунед. без ключовой доступ дорад. кузоваш кор надорад. ахибоша нигоҳ кунед бардаро. хуб бо саломат тамошо мекунед. кузоваш ягон ҷо ягон майда кор надорад. чӣ хеле беҳтаре. марҳамат. оҳо салончаш сик сиёб дошта. салони латтаги салонаш сиёб бардаро. задний флек без ключовой доступ датчик свет зон. сидениши лифт даст буринам 2019 моҳи апрел даст. 2019 моҳи 04. ана кожни руль, мультируль, обогрев сидения, обогрев руля, монитор, 74 000 мил пробег, режим вождения, двухзонный климат-контроль, старт-стоп, без наворотушена. марҳамат бардарҷонон. ҳолаташ хушрӯак аст. кондитсионераш бисёр хушрӯ кор мекардаст. баъд мошинча бисёр кушоди хушрӯ аст. нигоҳ кунед пешаш баҳзур бош ҳамин ҷо чихи кушода аст. خیلی از برادرجانای من مرحمت ارزان است یعنی فکرتون حتما هستید لایک فراموش نکنید به کانال ما ابونه شید سروچنی 123000 باز معامله دارد بای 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 است تشکر زیاد ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо автоблогер. бородарои азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаби ман +7 906 095 56 86 хади дар рақамҳои ватсаби мо роӣ кунед суратоша ёки видеоша қади маълумотҳои пурраш. иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ дар амин 2-3 рӯз дар 4 ютуб канал ва телеграм реклама карда бо хости аллоҳ фурӯхта медиҳем. дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешравии мост. ана бай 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 бародарҷонои ман ассалому алайкум. манам BMW тамошо кунед. ин чӣ хел BMW аст ин BMW. облицовка шавне чӣ каломдаст. ин мошин бародарои ман BMW 7 серия 750D бародарҷонои ман дизел. мотори 3 литра дизели 3 турбо 3 турбинага. ҳолати мошин беҳтарин бардаро полни бодекиткати кулуфи F02 мешавад бардаро соли 2016 даст 15 охираш мошин каре бардарҷон ҳуҷҷатош солома. ин мошина бардари мо подписчики мо акаи мо худашон тайёр карда гирдиан бардарои ман 300 000 зиёд галти гуфта исода нигоҳ кунед чурак тайёр шуда гастаки ҳолати беҳтарин кати боз агар касе агар мошинаша нахе бодекит кардани бошад бардаро марҳамат ҳамин номеро муроҷиат кунед. хуб ин мошина бардаро срочни пул дар кор аст. розӣ кардан нархаша 280 000 сом ба беҳтарин нарх срочни охирин нарх аст. ягон мошина арзонтар то 150 000 сом бошад қабул мекардем бардаро болоиш пул қабул мекунад. ана ин мошин бардаро ин сезони туям омадаги аст бардаро барои закс каштан беҳтарин вариант аст. номерошам хушрӯ аст C20 даст номерош. хайрдоро марҳамат кунед кондитсионерош ях мошин лонг аст лонг F02 лонг мешавад бардаро марҳамат кунед срочни детский часть. марҳамат салон ҳозир мебинем. салон нигоҳ кунед. ҳолати салон лонгошон бардаро бисёр кушод мешавад дароз мешавад. монитороша бинед ва ҳозир роҳат карда мешавад. центральный консолаш чашамаш кор мекунад. задний обогрев бо задний вентилясияам дорад сиденияш. ана двухзонный климат контроль 4-зонный климат контроль мешавад. акустикаш бошад агар Bang Olufsen даст бардаро бале акустика оригинал даст Bang Olufsen. сидения массаж ҳам дорад, штолка ҳам дорад, се тараф дарош давочик дорад медонам семёрко. марҳамат бардаро корея мошини штокои лекати кондитсионер мондаги кожаш бардарои ман кожаи напаб даст саломаш рулаш чӯ камтарак сахтар даст. ана ҳозир чӣ мебинем пробегаш мебинем штокои лекати бардаро пробегаш медонед чанд аст 233 000 километр гаштаги даст. пробегаш 233 000 километр. рулои индивидуал даст бардаро рулош бисёр хушрӯак аст. хуб акустикаш Bang Olufsen акустика беҳтарин. ама обогрев сидени ҳам вентилясия сидени дорад. наворотошам хушрӯак аст. марҳамат кунед бардаро срочни. рулаш бардарои хе блокировка ғалтагидаст. ким чӣ мегуфтам да номаша BMW ешаст ман хем шуд.
значоки рулдошку ҳамаша бардор, ҳамаша бартараф карда, ҳамаша 100% мекунам, метиҳан шумо марҳамат кунед. срочно фурохта бошад 280 000 сомон. чӣ хеле аст арзанда аст. фикратон айсед лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. бо эҳтиром канали дӯст доштатон Авто Дубай теҷед. бай. Бардарҷонои ман ки пурз истодаги хундаи Санта-Фе дар кӯрагон вагони тоза кошта. Ана барои шумо бардарои ман Санта-Фе вагони соли 2015. мотор 2 дизели мешад албатта. Улаташ беҳтарин бардарҷонои ман расма мушки утилизатсия дорад. 170 000 км пробег дошта. Срочни фурохта мешад 155 000 сомон мегӯям. боз албатта муомила дорад, боз албатта арзон карда мешавад. марҳамат бардарои ман, метавонед биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, махлуб кунед, гирифт бардаро беҳтарин ҳолат дар мошин. бешкили чӯй дӯсту. чӯр баломуш нав бардаро. диска чӯшам хушбак аст. кани камбуди дорад ягон душёне. марҳамат бардарои ман. саб сафедак аст. Трёх компания да сафеди бале сафеди трёх компания. Ҳолати салон. Шторка чӯшид мебардаро, шторка дорад, задния обогрев дорад, кожаный салон, кожааш дар ҳолати хуб, салони сиёҳ аст бардаро. балонош нав, балонои континентал аст, бесключовой доступ, сиденье лифт бардаро. Ана кожаный руль, мультируль, старт-стоп, пробегаш боз мебинед, калитча боз биёра небор. биёкни салон чӯш чӣ хушбак аст. монитор дорад, обогрев сидени, вентилятсия ҳар ду сидени доштааст. яхираш яхташ дорад. ин ҳар ду сидени обогрев, вентилятсия дорад. кондитсионер чӯша хушбак кор мекард, салон бар вақтар заведид моне намешуд. карем ва сухте. кондитсионераш чётки кор мекард. 173 ба 174 000 км пробег дорад. ошибка умуман надорад бардаро. маълум аст ваш мошин тоза дошт. бӯи вагон дорад, бӯи чихеди мешакад. класс амиқа ҳолат дорад бардаро. марҳамат кунед. срочна нархи хуб, боз муомилаи хуб дорад. чӣ хел аст бардаро. марҳамат кунед. фикратон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. бо эҳтиром канали дӯст доштатон Авто Дубай теҷед. бай аст мошин срочни фурохтан. бардаро дӯстдорони Lexus нигоҳ кунед. ати дигар Lexus GX 460 овардаган. соли 2014 будаст мошин. фони бо дикит кардаган. мошин Америка бардаро нав даромда будаст. задаги надорад истестодан. бо хави инкода мемонам. занед бинед кин чӣ гап аст дар инкод. танировкаи 50%, ҳуҷҷат ҳамаш солона бардаро. нарх срочна 311 000 сомон истестодан. мотор 4.6 мешад, 8 цилиндра мешад бардаро. свет металлик бардарҷоно. улаташ хушбак 4 балонош ҳам на панав аст. GX 460 бардарҷонои ман. дидед на? бай аст. стопчаша бинед чӣ хушбак аст. марҳамат. ҳолати салон, кожаный салон бардаро. се қатор аст мошин. кожааш дар ҳолати бисёр хуб. на панав аст. пробегаш чанд бошад? харидоро марҳамат, варианти беҳтарин аст. бесключовой доступ, датчикский перрон, сиденье лифт, памят сиденья ҳам инҷа дорад. 15 аст бардаро. 14 гуфтам, не 15 будаст. 14 12 моҳ 15 ҳисоб мешавад. документоша 14 кардаган, барои ҳамин 14 гуфтем бардаро. 180 000 мил пробег доштааст. ошибкаи хайта аэробаг доштааст. кожаный руль, мультируль, кондитсионеру ях, ана пневмоподвеска, горный режим. хуб чӣ дорад бардаро. старт-стоп, 4 веди аст медонед. дуғозони климат контрол. ие чӣ хушбак аст. марҳамат кунед. срочно 311 000 сомон нарх дорад бардаро. хадлакони чӯша бинед чӣ хушбак аст. бай аст мошинча Америка. чӣ хел аст бардарои ман. марҳамат кунед. фикратон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. бо эҳтиром канали дӯст доштатон Авто Дубай теҷед. срочна 311 000 боз муомила дорад. аз номи канали мо ҳатман гап занед. бай аст. бай. ассалому алайкум бардарҷонои ман. марҳамат дӯстдорони Lexus RX 350 дар канали Авто Дубай теҷе. боз ятаи дигар хушрӯак Lexus овардаган. Lexus-и соли 2017 бардаро 16 чанд моҳа буд баридараш. ҳолаташ хушрӯ, задагишам ба хар гуфта истодан. задагиш бисёр нехе страшни задаги набудааст. танировка ҳуҷҷатош солона бардарҷоно. нарха нигоҳ кунед. срочна 275 000 сомон нарх истестодан. ки мо барои шумо нархи беҳтарин ба розӣ кардем бардаро. хуб подписчикам акам овардаган. бисёр бардаро мошинчаи хушбу доштам. худашонам бардаро бисёр инсони хуб ҳастанд. розӣ кардем. 260 000 сомон срочни охири нарх мегӯям. биёд боз аз наздик тамошо кунед, худатон суҳбат кунед, савдо кунед, гиред бардаро. балонош дар ҳолати хуб. мошин 4 веде, кузовош тоза, бад нест. кор надорад кузовошам бардаро. афикошам нигоҳ кунед. харидоро марҳамат на.
бай срочный фруктанаша Lexus RX 350 номерош ҳам фасон бас нигоҳ кунед бардаро. Хуб салома мебинем. Ҳамин саломаш хеле аст бардарҷон. Як даст гаштагиаст вагон гирифтаги будем. Яъне мушта мегӯям ки 350,000 330,000 гирифтаги будем монеда дарҷон 1 сол пеш чанд моҳ пеш. ҳозир ҳамин ягон 300 монем 280 монем устан мера. Гуфтам макаҷон ягон нархи арзонтар монед ки савдо шад. Хулас розӣ шудам нархи нарх. Винкод марҳамат 2016 7 моҳ дорад. 7 моҳ даст бардаро моҳи 7 анасидени лифт, панасидени абагриф руля, рулош лифт 97000 километр пробег, милне бардаро километр бисёр кам астин. Се режим вождения 4WD, двухзонный климат контроль, монитор чишони старт стоп, абагриф сидени, вентиляция сидени дорад. Ҳолат саломош хушроят тоза аст. Марҳамат бардаро варианти беҳтарин шанса аз даст надиҳед. Якта сиёма мола дина монда будем 275,000. Якта дига ина ҷои ҳамин ба монда будем бардаро карданом ба фикрам накардам. Ҳар душам савдо кардам. Хеле аст бардаро марҳамат мошинҷои хушроят аст. Варианти беҳтарин шанса аз даст надиҳед. Фикратон насед лайка фаромӯш накунед. Бо канали Авто Дубай тоҷиб бошед. Аз канали мо мошина арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро бовар дорам ҳатман пайдо мекунед. Бай. Жонои ман додаракҳои ман нигоҳ кунедарам. Бай. Нигоҳ кунед. Кияче спортивни овардаган. Калпакча диска бошад ва фирма калпак аст. Парог обвесчошен бо ахибош спойлерчош ҳам аст бардаро. Соли 2016 Kia Rio бардаро мотор 1.6 коробка механика. Срочно 58000 сомон нарх бардаро нархи беҳтарин срочни фурӯхташа. Марҳамат кунед на. Сафеда хушроят аст. Видаш неки необычная да сборка Россия. ҳуҷҷатош бардарои ман ягон 7 моҳи дигар буд. Утилизатсия ҳам доштааст. Утил дорад мегӯям. Балонбошинал бардаро. Нигоҳ кунед чиё задаган ина. Бамперчошо нигоҳ кунед. Kia Sport. Спойлерчошо нигоҳ кунед. Ранги кинои форсаж барина. Ина. Спойлерчошо. Дидед бардаро. Марҳамат додарако. Ина мошинча барои шумо 58000 сомон. Хушроят аст мошинча израст ки ҳолат салом. 4 oyna электропакет бардаро. Ана мультирул, кожни рул. Боз чӣ дорад? 370,000 километр пробег, 6 колесо, бас абагриф сидени ҳам дорад. Коробка механика гуфтем. Потолокош ё алькантара кардаган потолокоша. Марҳамат монитори Android ки тибо. Кондитсионеришон ба фикрам кор мекунад. Срочни фурӯхта мешавад. Гази Евро 4 ҳам доштааст, абагриф руля ҳам доштааст. Бардаро навороташ хушроят аст. Марҳамат кунед бардаро нархашам нархи беҳтарин срочни фурӯхта мешавад. Хеле аст бардарҷонои ман. Марҳамат фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром канали дӯст доштатон Авто Дубай ТЖ. Ташаккури зиёд. Бай. Ана тамошо кунед бардаро срочни ада пашкаи мо хоҳараки мо. Хуб, Lexus RX 350 овардаган соли 2011 даст. Ҳолаташ хушроят аст, бад не. Нархаша 170, 165 хираш истодаган фитем не нарх монем ки савдо шад. Нархи бардаро розӣ кардем 159,000 сомон ба. Хайрдоро марҳамат варианти беҳтарин, нархи беҳтарин. Пешош F Sport кардаган бардаро нигоҳ кунед чӣ хушроят омадагааст. Кадировка ҳуҷҷатош солома. Ана камбудиш медонед чӣ буд? Ина и дарашки ҷое пешкам тарак не инҷаш кор дорад. Бекраска роз карда мумкин аст. Яъне ҷош кор дорад тамом. Стопош 2015 даст, рефтаринги аст стопош бардаро. Ин стопош стопои хуб 2014-15 аст. Сенза бола аст. Ана ҳолати салон мебинем, дискош F Sport бардаро, салонаш светли бардаро, мебелни салончош хушроят аст. Эскинчо доступ, сидени лифт, панел сидени, винкод 2011 10 моҳи 09 бардаро. Сидени лифт, панел сидени, пробегаш 200,000 мил даст бардаро. Ина рулои худаш аст. Ак рулаш амал кунед агар бузург мешавад. Хуб, ошибка надорад бардаро. Пробегаша гуфтем. Видеорегистратор доштааст бардарҷонои ман. Ҳолати салончош бардаро хушроят аст. Бад нест бардарҷонои ман. Як даст гаштаги даст мошина мегӯям 200,000 сомон харидагӣ будем. ҳозир бошад бардарҷонон нархша розӣ кардем. беҳтарин нарх ба срочно 159,000 сомон. Винкодаш ҳам мондан занед бинед бардаро. фикр мекунам нархи беҳтарин аст. Сафед плюси калонаш сафед будагиш бардаро. мо сиёҳоша дига хе сетоша металликоша мемонем. Максад 45 арзон. неки бардаро сафедошон қимат аст. сети сафед бисёр хушроят аст. бо тонировка ҳуҷҷат солома доштааст. чӣ хеле аст бардаро? Марҳамат кунед. Фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром канали дӯст доштатон Авто Дубай. Бай. Аз номерош 70 падарка барои шумо. чӣ хеле аст? Марҳамат кунед.
Бай бародарҷонои ман, нигоҳ кунед шумо дӯстдорони Range Rover ҳастед инҷа. Ана ин Range Rover-и мо соли 2024 даст бардаро. Range Rover Sport Европа бардарои ман. Соли 2024 бардарҷоно гуфтем на 30,000 километр пробег доштааст бардаро. На панав аст мошинча, бовар кунед. 995,000 сомон нарх гуфта истодам бардаро. Тонировка уҷато солима. Пневмоподвеска дорад бардарои ман. Дарож давочик бескунчиҳои дӯсту. Камераи 360 градуса. Спортои нав аст ростига бардаро. Нигоҳ кунед. Range Rover Sport соли 2024. Салона нигоҳ мекунем бардаро. Чиқа хушбахт аст. Ого, подножка чоша меда, пустичка медидиам. Шторкоша машин ҳаст, бовош панорама. Контрол бардаро. Шторка чош. Неки боваркед мушича беҳтарин даст. Дароша чиқа мекашад. Датчик хисон. Подножка чоша муша мекашад. Подножка шумигон. Просто тамошо кунед дизайни мешта бардаро. Бай мешта. Коша лейд мешад албатта. 32,000 километр даст. Чиқел аст бардаро. Ҳаст кардаро маҳалат 995,000 сом. Панорамош ҳозирша дизайниш нигоҳ кунед чиқел аст. Холодильник доштааст бо инҷаш бена бардаро. Холодильник ҳошам ҳаст, холодильник ҳошам. Подстаканникаш дута. Старт-стопаш дар инҷо, ин селектораш. Сад мезанем, камераи 360 градуса. Хуб, чиша гап не, штокаш дизайнаш хушрӯб аст бардаро. Штокаш нигоҳ. Ва бардарои ман мотори дизели аст. 3.0 дизели Европа. Овози дизел бардаро, як ҳамун ранги электромобил кор мекунад. Беҳад овоз надорад бардарои ман. Дидна, марҳамат. Касе агар ки маҳқул шуда бошад, агар харидорӣ кунед, биёед аз наздик тамошо кунед, савдо мешад албатта. Касе ранги ман ҳавас кардаги бошад бардарои ман, ба наздики солҳои оянда насиб ин соҳиби навиха мошин чо шавед бардаро. Неки ростига беҳад маҳқул шуд. Як бор ҳай накардам, биё як бор ҳай кунам. Аҳрамон банамонам бардам, чӣ гуфтем? Як бор ҳай кунам. Бай. Рафташа шумо ина бинед бардаро, рафташа. Як кругам ҷай кардам, бовар кунед роҳат мекунед мошин. Сагират ушта нашад, роҳат када гардад бардаро. Чиқел аст бардарҷонои ман? 995,000 сомон. Чиқел аст? Арзанда аст яъне? Марҳамат. Фикратон несед, лайка фаромӯш. Бардарҷонои ман нигоҳ кунед, ана подписчики бояд Toyota вардан, ранги зил газ 53 берин аст. Toyota Tacoma ном доштааст бардарои ман, Tacoma. Соли 2019 бардаро, ҳолаташ хушрак аст. Срочни фурӯхта мешавад бардарҷонои ман, нарха нигоҳ кунед чанд аст? Соли 2019 бардарҷонои ман 9 расамошка утилизатсия дорад. Ҳаст хайрдоро, срочни фурӯхта мешавад. Мотораш бардарҷонои ман 3.5 даст, кузофи пикап. Ҳаст хайрдоро ина 4x4 8 мешавад. 4x4 16 мешавад. Хуб, 4x4 4WD аст, нигоҳ бардаро, на аз Грузия модели даст. Нигоҳ кунед чиқа хушрак аст. Бай аст. Я бор хай мекунем бардаро. Коробка ёда автомат. Салончоша нигоҳ кунед чиқа хушрак аст бардарҷонои ман. Марҳамат кунед. Меканад заминана ки бардаро. Дӯстдорони пикап ҳастед, ҳамҷа дӯстдорони Toyota кузофи пикап бардарои ман. Tacoma ном доштааст, Tacoma номаш бардаро. Ана нархашам беҳтарин нарх аст бардаро, мегӯям ки беҳад нархи арзон, нархи дастрас монда истодаем. Срочни пул дар кор. Нав мошина растамошка утилизатсия кардем бардаро. Марҳамат кунед, срочни фурӯхта мешавад. Ябор ҳай кардам дидем. Мошин задаги надоштааст бардаро, 41,000 километр мил. 41,000 мил буду шуд, пробег доштааст бардаро. Марҳамат. Tacoma комплектация TRD даст, мотор 3.5 турбо хато накунем агар. Ана, бале, 3.5 твин турбо бошад мотороша бардаро. Хуб, расходаш ҳам бисёр кам аст бардаро. Харидоро бошед, марҳамат насароҷ фурӯхта мешавад, нархи беҳтарин. Ин код обязательно занед бинед бардаро, 2019 гуфтем 18 моҳи 09 буд аст. Грузоподъёмисташ бардарои ман 2 тонна бор мебардоштааст бардаро, ина пикап мешавад. 6 цилиндра Tacoma. ҳаст хайрдоро бардаро, марҳамат, фикратон несед, лайка фаромӯш накунед ва канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали дӯстдоштатон, аз канали Авто Дубай ТЖ пайдо кунед. Бай аст, срочно бардаро. Нарх бардарҷонои ман 375,000 сом, боз муомилаи хушрӯ дорад. Аз номи канали мо калсан. Ташаккур зиёд. Бардарҷонои ман, бай, ана срочно 139,000 сом Toyota Camry 5. Хайрдоро аст, хайрдоро, марҳамат. Мотори 2.5 гибрид японка ҳолати беҳтарин кати. Тонировка ҳуҷҷатош солона гуфта истодам.
срочный нархи беҳтарин аст ки бардаро бо диққат тамошо кунед. ана ин мошинчаи мо бардарои ман соли 2012 яъне ки чӣ яъне ки бардаро камри 4 камри 5 кардагиам. нигоҳ кунед бардаро ин хушроак аст ки 2.5 гибрид расходаш 6-7 литр кам расходак экономичный мошинча. ана ҳолати салонош кожни салон, салони сиёҳ, ин салонаш латтагӣ да салони сиёҳ неки эсключивой доступ бардаро сидени лифт як тарафа, кондитсионерош хушрӯ кор мекардааст, монитори Android, двухзони климат контрол, мультирул пробегаш бардаро 92000 километр будаст, беҳад пробеги кам бардаш меёмад. марҳамат кунед, перекидка мешавад, перекидкашон хушроак омодаги ягон камбуди надорад, гибридош мегӯянд 100% кор мекунад бардаро, барои ҳамин расходаш бисёр нест, расходаш 6-7 литр экономичный мошини кам расходак. хайрдоро бошад агар марҳамат бардаро варианти беҳтарин аст, срочный 139000 сом Toyota Camry 4-5 кадаги бардаро бо тонировка ҳуҷҷатошон гуфтем солома. чӣ хел аст бародарҷонои ман, марҳамат кунед, бай аз фикратон нерсед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз мошинаҳо арзон дастрас боҳир дорам аз канали мо пайдо мекунед. бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай Теҷен. ташаккур. бай ана бемвечаи мана бемвеча бародарҷоно, марҳамат тамошо кунед. фарчошо нигоҳ кунед, чӣ хел аст бардаро. ин хуб телефон ба камтари хел нишон додааст, наки фарош хушрӯ чотка рӯшал мекунад бардаро. ин ангелски чош чотка хушрӯ кор мекунад, ҳама 100%. خوبی ماشین چه ما باردارو 4 سری سال 2016 ماشین کره 2.0 دیزلی موتور مایده موتور جیسی میگیم که خیلی موتور باز استیج 1 داشته است. نرخ بهترین سروش باردارو 175000 سوم. کودوفی کوپه خیردارو باشید مرحمت. نگاه کنید چه خوشبخت است. حالتش بهترین ام پاکت باردارو. نرخ بهترین کتیم دیسکاتش ببینید چه خوب بالون شامل. انا دو درم میشه ام پاکت و کوپه باردارو گراند کوپهش میشه گراند کوپه 4 درم میشه. نگاه کنید اخی با چه خوشبخت است. 424 سری باردارو. ام 4 نه 4 سری. این خودشون چسبوندگانی ام باشه. استالین دست میشه استالین. سلام نگاه کنید چه خوشبخت است باردارو ما. سلام است تو خالص رنگ ام بری. شکلی چه ام کتی باردارو. این خیلی میتونه دستی به گذشته دو کسی دیگه بازور میشنه باردارو. راه پناه و دست کوچه چورشکی. سیدنی لیفت پامیات پرابگاش 109000 کیلومتر بسیار پرابگی کم دارد. روچوی ام کتی میبیاد. پریکسیا دارد، زدنی کامرا دارد، کاندیسیونر شاخ، سلکتر کوبرا 4 رژیم دارد. یا 4 رژیم واجدی هم داشته است. حتی نکنم DVD زدنی میشه است. نخواهد سوم چوش. سیدنی چوی ام کتی. چخیل از باردار جمعی ما. مرحمت کنید. نهاست دارو. سرچنی اسپیت کنید. نرخ بهترین 175000 دیزل کام راست خود اکونومیچنی سپارتینی ماشینچه زورات و استیج دارد سیستم. نرمالی میرود. خیلی از باردارجانو مرحمت فکرتون حتما نرسید لایک فراموش نکنید با کانال ما ابونه شید باز ماشین ارزان دسترس باور دارم از کانال ما حتما پیدا کنید با احترام کانال دوست داشتتون هفته دبی تجینا بای است ماشین چه تشکر زیاد به ماتون مرحمت باردارجانوی من دوست دارونی تویوتا کامری 3 تماشا کنید نت دیگر کامری 3 کامپلکتاسیا XL حالتش خوشروک است سالش 2013 12 آخرش بوده است تنیروفکاش یک دو ماه حجتش 7-8 ماه دیگر بارداره حالتش بهترین باردارجانو نمرشان پادارکا 300LL07 است خیر دورو مرحمت کنید حالتش به حد تازه خوشروک است خودش معلوم است خد حکومتی میشه مرحمت اجازه تماشا بکنید باردارو 140000 سوم نرخ ایستاده بودم برای شما باردارو نگاه کنید چند پول بازی کردیم سروچنه 133000 سوم از نمی کانال ما بیاید گپ زنید باز یگان مایده البته معامله میشه بسپیشو دوست دیسکوش باقومش در حالت خوب حالتش خیلی گفتم باردارو من بهترین موتور 2.5 باردارو 3.5 موتور 2.5 سالن حاضر تماشا میکنیم مرحمت حالتی سالن کожний سالنش از задний рефлектор мебельный салон она чехолош накидка будаст бесключевой доступ сиденье лифт вин-код занединед на вин-кодаш 2000 чанд аст бардаро 2013 дорад хоб кожний рул мультирул 148000 мил пробег дорад ҳозир мегӯям вин-код ба 135 гуфтам 138 гуфтам хулос 10000 мил худам ба гаштаги дастамон пробегош мегӯям заводской аст худаш аст ягон хел растаги нестем ана двухзонный климат контрол бардарҷонои ман абагри сидени старстоп монитор акустика JBL ҳамаш қоидаги аст харидоро бошад марҳамат варианти беҳад хуб аст нархашам нархи хуб боз биёед аз номи мо гап занед муомилаи хушрӯ дорад фирстодаем шонса аз дастем филпатилокуша бояд бардаро айкантара карда кардем марҳамат
خیلی از باردارجانای من مرحمت کنید فکرتون حتما نشید لایک فراموش نکنید با کانال ما عضو شید باز ماشین ارزان دسترس بتوانید از کانال ما پیدا کنید با احترام کانال دوست داشتم هفته دو بای تجین بای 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 باردارجانای من مرحمت کی 15 سالگی بود BMW F10 باردارجانای من второй فروخته میشد F10 دیزل باردارو سال 2013 است ماشین کره موتوری 2.0 دیزل نگاه کنید خیلی از باردارجانای وقتش شروع کردن رفت جداش اون 3-4 ماه گفتن خطا نکنم غیر درست کمتر انا ماشین مویکا نکردند که کمتر چریکین است دیسکوش ببینید با ماشین در حالت خوب ماشین دیسکوش ریستالینگی دیسکوی سال 14 خیلی میاد کره وقتی شروع 2013 میگم باردارو سب سفیده کس باردارو دو ویدیو از 4 ویدیو ایکس درایو نبود دو ویدیوشون کامرا خودتر میشد باردارو راستش ممکنه اگه 7 لیتر باشد دیزل انا салони ҷигари аст бардаро салонаш хушроак аст чӣ дорад дига шторка дорад на пардачаашо бинед шторка ҷош чихе хушроак аст сидени лифт памят сидени проекция доштааст хуб боз чӣ дорад бардаро проекция дорад гуфтем ҳозир ябо завадид мекунем пробегаша мебинем абагрес сидени старстоп автостоп монитор се режим вождения дорад салонаш хушроак аст марҳамат бардаро як даст каштаги даст мебинем вагон гирифтаги замина ана марҳамат 147,000 километр пробег дошт пробегаш бисёр кам аст бардар оби шоткаш кам мондагаст барои ҳамин сигнал дод тамом дига ягон ошибка надорад хайрдоро бошед марҳамат люк дорад чӣ дорад дига бо наварчи проекция систем дорад мултиру кондитсионер ях абагреф не надоштаст роаш خیلی از برادرجانای من مرحمت فکرتون نتید لایک فراموش نکنید با کانال ما عضو شید باز ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما پیدا کنید با احترام کانال دوست داشتم هفته دو بای تیجی بای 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 بای